рӯзҳои чоршанбе низ парвоз миёни душанбе яъне ки шурӯъ карда аз 5 марти соли 2025 ду моҳи дига истодам ба Тоҷикистон омадам. ба военкомати ноҳиятон рафтан номнавис кунен. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи рейсҳо суҳбат мегзаронем. имрӯз ҳатман дар видео лайк монен ва бо диққат то охирша тамошо кунен. ягон нафари шумо бихоҳен фаҳмидан ки аз Россия депортатсия дорен ё ин ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, паспортона проверка мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо ширкати ҳавопаймоии Somon Air шумораи парвозҳоро ба Теҳрон зиёд мегардонад. дар пайи лағв шудани раводид ё виза миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Эрон, ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳояшро бо ин кишвар афзоиш медиҳад. чӣ хеле ки медонен, миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Эрон виза аз байн бурда шуд ва болои ин боз як хушии дигар бигем хато намекунем, рейсҳоро зиёдтар мегардонанд. сар аз 5 марти соли равон рӯзҳои чоршанбе низ парвоз миёни душанбе ва Теҳрон ва баръакс ба роҳ монда мешаванд. қаблан ширкати Somon Air танҳо рӯзҳои душанбе ба Теҳрон ва баръакс парвоз мекард. парвозҳо тариқи ҳавопаймои Boeing 737 ба анҷом расонида мешавад. парвозҳое ки аз 5 март дар рӯзҳои чоршанбе роҳандозӣ мегарданд, аз душанбе соати 14:00 ва аз Теҳрон соати 16:50 ба вақти маҳаллӣ оғоз мегардад. гуфта мешавад ки парвоз аз шаҳри Душанбе то Теҳрон 2 соату 50 дақиқаро дар бар мегирад ва аз Теҳрон ба шаҳри Душанбе бошад 2 соату 30 дақиқаро дар бар мегирад. яъне ки шурӯъ карда аз 5 марти соли 2025 миёни ин ду кишвар парвозҳо аз ҷониби ширкати Somon Air зиёд мешаванд. дар як ҳафтае 2 маротиба аз Душанбе ба Теҳрон ва боз обратно аз Теҳрон ба шаҳри Душанбе, бигем ки 4 маротиба. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон пересикат кунен ва документотона аз нав бикунен, номерошон мебирояд, занг занен, меоянд аз дари хонатон шуморо мегиранд. Бахтибекова нависондай: акай Сорбон, раҳмати калон. ба саволи мо ҷавоб додем. раҳмати калон ба шумо. зиндаву сарбаланд бошен. ҳар касое ки ба саволотон ҷавоб намегирен, шумо дилшикаста нашен ва ноумед нашен, аз сабабе ки бисёри вақтҳо саволҳо ҳар рӯз такроран омадан мегиранд ва мо камтар ҷавоб мегардонем, ба хотире ки баъд ҳар рӯз видеоҳо як хел мегзаранд. Тоҷикбача нависондай: ассалому алайкум акаҷон. патентум нашид. регистратсия доштам 3 моҳа. 3 моҳ истодам, граница гузаштам, гости. ин регистратсияам фалшивӣ кардам. 2 моҳи дига истодам, ба Тоҷикистон омадам. ягон хел штраф надорам. но 2 моҳи охир регистратсия надоштам. омадан ма 1 моҳ мешавад. ма кай метавонам бирам? ин проблема намешавад? пешакӣ раҳмат ака. охирон боре ки та аз Россия баромадагӣ бо мигратсиони картаи гости баромадагӣ ва та дар муддати 1 моҳи гузаштагӣ ҳозир наметавонӣ ки ба Федератсияи Русия сафар кунӣ ва ворид шавӣ. як нафари дигар нависондай: бародар Сорбон, номи ман дар рӯйхати 120 000 буд, лекин ман моҳи ноябр ба Тоҷикистон омадагиам. аз Золотая Корона қарздорам. метавонам ба Россия равам? пешакӣ раҳмат. аниқ мекарден. бале, метавонен рафта. қарз доштан ва қарз гирифтан ва қарза наспоридан. мо бисёр вақтҳо ба шумо мегӯем ки яке аз минусош ҳамин мебошад, дар ҳолати пардохт накардан шуморо ҳамин чиз метавонад запрет кунад. дар Россия бошен, пули калон боша, пардохт накунед, шуморо аз Россия запрет мемонанд ки биромада наметавонед, ё ки аз ис рафтанам ҳамчунин. ба ҳамин хотир амуро ягон сум, ягон маблағша пардохт карда бесен, ин ба фоидаи худтон мебошад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. барои ваени билети алтернативӣ бояд чӣ кор кунем? чанд сомонай? шумо метавонед ки пеш аз призов ба военкомати ноҳиятон рафтан номнавис кунен. агар ки қабул кардан, иҷозат ки додан, баъдан дар суратҳисоби амонатбонк рафта маблағша пардохт мекунену дар муддати 1 моҳ ҳамин чиза дастрас мекунен. як нафари дигар нависондай: саволе ҷавоб додӣ, то феврала метавонисте гуфта, ҳозир то охири апреля метавонанд. ма 10 бора дар ин бора фаҳмонда истам ки
то моҳи феврал и 120,000 буд. 4 ниспискаи 120,000 тоҷик буд. То охири апрела и 630,000 нафара. 630,000 ки шаҳрвандои хориҷӣ мебошанд. Тоқа тоҷиконе ҳамёра муҳла додагиянд. бигем дар инҷа тоҷиконам ҳастанд бо ки нарушенӣ кардагиянд ё бедокументанд ҳозира. Исоев нависондай. Ман Питер омадум ака. 2 моҳ истодум. Дина рафтам гардонданам. Аэропорти Душанбе. Чико кунам? Ягон савет битен. Савети аз ҳама нақс шуғли аҳолӣ равен, ҷои шиноснома ва раводид астай. И корхонаи МВД Россия астай ки тамоми ҳуҷҷатҳои шуморо проверка мекунанд ва меган сабабша ки чӣ ба шуморо гардондиянд. Ё меган барои шумо ки шумо ҳозир бо асари нав рафтан метонен ё ин ки не. Як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака. Одамое ки 1 сол документ карда натонистанд, оё авф шидан ё не? Моҳи июн 1 сол мешавад. Чӣ кор кунем? Бояд пешакӣ раҳмат. Ягон кас авф шидагӣ нест. Бедокумент ё ки ягон нарушени ҳичи амнистия шидагӣ нестай ҳозир. Аминов нависондай: ассалому алайкум ака. Меган ҳамин симкартаҳо ва картаҳоро маҳкам мекунанд. Через госуслуги касе накадай маҳкам мекунанд. Ростай? Касе ки ҳуҷҷат надора ҳозир, ягон қонуншиканӣ кардагия, ягон нарушения кардестай, ҳамин нафарҳоро картаҳошона маҳкам кардесанд. Яъне ки нарушения гуфта регистратсия надоштанд, ё ки патент надоштанд, ё трудовой договор надоштанд. Ин ҳамин чизо аллакай қонуна риоя накардан мешавад ва шумо бигем дар рӯйхате ворид мешавед ки ӯ рӯйхат ҳамин гуна нафарҳо таҳти назорати МВДи Россия мебошад ва баъдан метавонанд картаҳои шуморо маҳкам кунанд ё запреттон кунанд. Умуман хатарнок ин чиз. Ба ҳамин хотир қонунӣ бошем бародарои азиз, ҳуҷҷатҳоро дуруст 100% кунед. видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.